Салому алейкум, ҳамома, хуш омада ба канали Синушоп. Ина, марҳамат кунед, лайк, подписаться фаромӯш накунед. Бораи новинка қабул кардем, 200 сомоне. Маташ ипеки итальянка ко апоима, анам тария да таву фасоне, успеть кунед, без размер, размер надора, то 52 пушора апоима мешава. Ина, марҳамат кунед, қати юбкашай, ина, қати юбкачашай, ина, успеть кунед. Ина, фақат чинҷо бо нишон десам, апоима. Илтимос, я лайкаче, я бепулем, я лайк ҳамон, апоима. Даксиёморам бисёр мешава, апоима. Ина, марҳамат кунед. Да таву хушмакай, на қибша бубинед, хеле бу камтарак, дарозтаракай, хеле чи хеле хушроса, хитон фаҳмиден, на хеле фасонакай, фаҳмиден, бо чи хеле. На, марҳамат кунед, ҳамаш ина кори дастаи, ина часпондагай, на хоса чи хеле фасони. Бада тигмо шӯй мешава, пойма, тигмо шӯй мешава, тигмо шӯй мешава, ҳама тигмо шӯй мешава. Бо миёнашон тари чи дорам, бо метавонед ки хитон чӣ кунед, бандани шӯй кунед, ра бо хитон медонед. На, марҳамат кунед. Таракҳои доставка тамоми ҷо дорем. Номерои ватсапмон аҳамият дар поёни видео ҳаст, ҳама видеомона мемонем ва бо будурен сайтмо тамошо кунед. Ҳамаи бораи хушроро аксия кардагем, масака дорем. Ё нархшон 200 сомонан, марҳамат кунед, нархш 200 сом. Бахе боромонам ҳаст, ма чанд намуд бор дорем. Ёрам 200 сомона, диде киртора чи хел фасони бадан, ёрам 200 сомон навре, датаву фасон боромон. Марҳамат, нависен, доставка любой ҷо дорем. На, марҳамат кунед.